ассалому алайкум ҳамватанон, дӯстон, хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз барои шумо як влоги хонагиро ба навор гирифтам. Бозӣ кардани кӯдакон. Бисёр хоҳарон хоҳиш карданд ки ба чӣ кор кӯдакон машғуланд ман ба навор гирам. Марҳамат, тамошо кунед. дар ин ҷо кӯдаконро ман хабар гирифтагӣ будам ки аз тиреза нигоҳ кунам, анами хел бозӣ доштанд. хостам ба шумо анами моментро ба навор гирам. марҳамат, тамошо кунед. дӯстон, дар ин ҷо кӯдако хостанд ана ҳамин домикро краска кунанд. Ба меҳмонӣ фарзандони хоҳарам омада буданд ва ҳамакаса ана ҳаминро краска мекунанд. баъд аз краска ман ба шумо боз нишон медиҳам чӣ хел мешавад. Инро ман аз VLOC заказ кардам. дар VLOC бениҳоят нархи арзон кати заказ кардам ана ҳаминро. намедонам 800 рубл ба фикрам. дар детский магазин ана ҳамин домик 2000 меистад. бисёр выгодна аз VLOC заказ кардан. дӯстон, ман кӯдаконро бо хоҳарам мондаму худам ба VLOC рафтам. органайзер заказ карда будам. ҳозир мегирам, ба шумо нишон медиҳам. барои зубочистка, барои намак, мурч ва барои чой заварочный пакетик мондан. бисёр чизи хуб ба ман мақбул шуд. ва то омадани ман хоҳарам ба кӯдако обед пухтааст, онро ҳам ба навор гирифтааст. марҳамат, ман ҳамаашро ба ҳамин видео монтаж кардам. тамошо кунед. дӯстон, боз пурсидед ки ман ба кӯдако пул мегирам ё не. албатта ман ба кӯдако пул мегирам. ман маош мегирам ҳар моҳ барои нигоҳубини кӯдако. ва барои ана ҳамин пуле ки ба кӯдако барои содержание мегӯянд медиҳанд, ман ба ҳамааш ҳар сол отчёт месупорам ки чанд сум ба куҷо сарф кардам. чекҳоро предоставлят мекунам ба органҳои дахлдор. ана ҳамин хел дӯстон, боз савол буд ки мо ин хонаро снимат мекунем ё ки хонаи худамон. ин хонаи худамон 2 сол боз дар ин ҷо мо зиндагӣ мекунем. мо пештар дар секция квартира доштем. 3 комната квартираро фурӯхтему ана ҳамин домро харидем. нархи ин дом 1,5 млн. дар ин ҷо хонаҳо он қадар қимат нестанд. 500,000 материнский капиталро додем, 1 миллионашро пули нақд додем. ана ҳамин хел. ин хона ягон ремонт надошт, ягон чиз надошт. ҳамаашро мо худамо кардем. дар берун ана ҳамин плитка, беседка барои кӯдакон ҳамаашро худамон сохтем. ва боз ба хоҳароне ки серфарзанд ҳастанд, ба онҳо як маълумотро гуфтаниам дӯстон. ҳар як модарони серфарзанд ба 3-юм фарзандашон региональный материнский капитал мегӯянд. ин 114,000 сертификат мегиранд ва на ҳама медонанд ки ин сертификатро ба куҷо сарф кунанд. масалан, ин сертификатро барои хондани фарзандонатон, на фақат барои он фарзанде ки
таваллуд шудасту барои он гирифтед сертификатро. Барои ҳамаи фарзандонатон метавонед анамун сертификатро барои хонданаш, пули хонданаш диҳед. Барои хондани худатон, модар, худи модар метавонед анамун сертификатро диҳед. ва боз як роҳи дигар хоҳарон, вақте ки мошинаи нав мехаред аз автосалон, метавонед ана ҳамон 114,000-ро минус кунанд аз ҳамон. боз як роҳи дигараш ҳаст хоҳарон, ин пули яксолаи детский садро метавонед аз ҳамин 114,000 диҳед. Барои ин шумо бояд аз заведующий допсоглашение гиред ва ба бухгалтерияи детский сад равед. ана ҳамин яксолаашро минус мекунанд. Масалан, ҳар моҳ шумо барои оплатаи детский сад 3000 диҳед, яксолааш 30,000 мешавад. ана ҳамин хел дӯстон. ман инҳоро аз таҷрибаи худам мегӯям хоҳарони азиз. худи ман ҳам барои 3 кӯдакам ана ҳамин хел кардагӣ ҳастам. барои 3 кӯдак пули яксолаашонро через ана ҳамин региональный маткапитал ман додагӣ ҳастам. барои ҳамин ба шумоён ҳам маслиҳат медиҳам, ки агар касе хоҳад, надонад чӣ кор кардан лозим, метавонед ана ҳамин хел кунед дӯстон.
хоҳарони азиз, ана ман гирифтам заказамро аз Валберис. Ана бинед чӣ хел арганаи зерҳоӣ зебо ба ман бисёр маъқул шуд. Шумо ҳам метавонед заказ кунед. Ана ҳамин барои намаку зубочистка 377 рубл бо скидкаи калон шуд. Ан барои чой 190 рубл. Кӯдакон ҳам краскаи домикро тамом карданд. Ана бинед. хоҳарони азиз, дар ин ҷо ман камтар навор кардам рӯи ҳавлияморо, агаротро. Ана дар ин ҷо ман зеленҳои пештараро кандаму зелень боз шинондем. Свежи зелень мешавад. Кашнич, укроп, ҳамашро боз шинондем. Ана ин қаламфурҳоро меканему пагоҳ фаршированӣ перец мекунем. бо мо бошед, тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. ман аз ҳар яке шумо миннатдор ҳастам ки видеоҳои моро тамошо мекунед. лайк монед, то ки канали мо пеш равад каме. азизон, дар ин ҷо влоги мо ба охир мерасад. худо нигаҳбонатон бошад.